ҷашни наврӯз ки таърихи беш аз 7000 сола дорад, бо гузашти асру солҳо бо худ бозиҳои миллиро то замони мо ҳамчун тамаддуни халқи тоҷик оварда расонд. бозиҳои суннатӣ як бахши муҳими ҷашни наврӯз ба шумор меравад. дар айёми наврӯз мусобиқаҳои паҳлавонон дар риштаҳои гӯштингирӣ, аспдавонӣ, пойга, бузкашӣ, бандкашӣ, чавгонбозӣ баргузор мегарданд ва бештар миёни мардуми тоҷик роиҷ ва маъмул мебошанд. аспсаворӣ, аспдавонӣ ва ё бузкашӣ намуди варзишҳое ҳастанд, ки воситаи асосии ҳаракат дар онҳо асп буда, дар Тоҷикистон парваришаш васеъ ба роҳ монда шудааст ва дар минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ хоҷагиҳои махсуси асппарварӣ низ фаъолият доранд. Аспсаворӣ машғулияти писандидаест, ки ба он на танҳо мардуми тоҷик, балки сайёҳон низ дилбастагӣ ва барои савори аспшуда саёҳат рафтан ҳавасмандии зиёд доранд ва ҳатто чунин нави ҳаракат бо аспро дар минтақаҳои тамошобоб ба намуди махсуси сайёҳии аспсаворӣ мансуб намуданд, ки ба гурӯҳи сайёҳатҳои варзишӣ дохил мешавад ва дар ҷараёни он сайёҳ аз тамошои табиати нотакрор ва муошират бо ҳайвонот ҳаловат мебарад. дар навбати худ бартарии дигари сайёҳати аспсаворӣ ташаккул додани чолокӣ буда шомили сайёҳатҳои экологӣ мебошад, зеро ҳаракаткунанда ва воситаи ҳаракат ҳарду ҷузъи ҷудонопазири табиатанд. лозим ба ёдоварист, ки риштаи варзиши чобуксаворӣ ё худ аспсаворӣ аз намуди варзиши сертамошобину ҷолиб буда ҳаводорони зиёди хишро дорад. аслан ба ин риштаи варзиш аҳолии қитъаи Осиё бештар мароғ зоҳир мекунанд. дар Тоҷикистон низ ҳамасола дар арафаи иди Наврӯз мусобиқаҳои пойгаи аспдавонӣ доир мегарданд ва дар тӯли қариб 33 соли соҳибистиқлолии Тоҷикистон қадру манзалати паҳлавонон ҳамчун муаррифгари давлат дар арсаи ҷаҳонӣ басо шоиста арзёбӣ гардида, ҳамасола дар сатҳи ноҳиявию ҷумҳуриявӣ мусобиқаҳо аз рӯи ин намуд бозиҳои миллии варзишии аспдавонӣ роҳандозӣ мегарданд. чун анъана имсол низ бо ибтикори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз мусобиқаи пойгаи аспдавонӣ дар муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе баргузор гардид. мусобиқаи аспдавонӣ бо мақсади рушди соҳаи варзиш, тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва расму оинҳои миллӣ роҳандозӣ шуда, дар он аспбозони ватанӣ ва мухлисони ин намуди варзиш ҷалб гардиданд. қобили зикр аст, ки дар ин мусобиқаи шаҳри Душанбе оид ба пойгаи аспдавонӣ дар масофаҳои гуногун зодҳои тоҷикӣ ва англисӣ аз минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ аспсаворон барои иштирок дар ин мусобиқа омода буданд. боиси қайд аст, ки аспҳои зоти тоҷикӣ дар нисбати аспҳои зоти англисӣ барои роҳҳои тӯлонӣ ва ноҳамвори талу теппаҳо хеле ҳам мувофиқу тобовар ҳастанд. аввало наврӯзи хушасапайро ба тамоми сокинони ҷумҳурии Тоҷикистон муборакбод мегӯм. бигзор ки ҳамеша баҳорӣ бошанд. бубинед, ки дар ин рӯзи зебо ва офтобӣ бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ин мусобиқа баргузор гардид, ки тамоми мардум ки мо дар ин ҷо мебинем шоду хурсанд аст. ин нишона ҳаст, ки мо пешравӣ дорем, ин нишона аст, ки мо сулҳу субот дорем, ин нишона аст, ки давлати Тоҷикистон мо чунон ки пешвои муаззам миллат гуфтааст, Тоҷикистон ба пеш, мо ба пеш рафта истодаем. имрӯз аспҳои зотҳои тоҷикӣ, зотҳои омехта, зотҳои туркманӣ яъне ахалтикинӣ ва зотҳои инглисӣ медаванд. табие ки аспҳои зоти инглисӣ дар ҷаҳон аз хуб тозиданшон маъруф аст ва аспҳои инглисӣ хуб метозанд нисбати аспҳои фарз мекунем тоҷикӣ ва хубияти аспҳои тоҷикӣ дар он аст, ки аспҳои тоҷикӣ метавонад, ки дар ин кӯҳҳои мо бе ягон мамоният ҳаракат кунад. аспҳои инглисӣ дар ин кӯҳҳои мо ҳаракат карда наметавонад, чунон ки онҳо аз аспҳои мо бузургтаранд. дар ин пайраҳое ки мо кӯҳпора ҳастем, дар ин кӯҳпора ино ҳаракат карда наметавонад. ҳар асп дар ҳар ҷо манфиати хича дорад. яке медава, яке дар кӯҳ кор мета, яке дигар ҷуфт мекуна, яке дигар дар хоҷагии қишлоқ фоида мерасона. яъне ки асп бо тамоми хосияташ барои инсоният лозим аст.
мусобиқаи мазкур аз рӯи 8 номинатсия дар масофаҳои 1200 ва 1800 метр сабқатҳо баргузор гардида, ғолибон дар ҳама масофаҳо аз рӯи номинатсияҳо бо мукофотҳои пулӣ ба миқдори 10 000 сомонӣ барои ҷои якум, 7 000 сомонӣ барои ҷои дуюм ва 5 000 сомонӣ барои ҷои сеюм, инчунин диплом, медалу ҷоми мусобиқа аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қадрдонӣ карда шуданд. аз ҷумла дар пойгаи якум дар масофаи 1200 метр байни зоти аспҳои тоҷикии дусола اسب با لقب مرحبا از شهر خوجند چابکسوار شکرالله عثمانوف در 1 دقیقه و 24 ثانیه به مرا رسیده سزاوار جای یکم گردید. جای دوم را اسب با لقب بورک از شهر خوجند چابکسوارش امینجان عبدالقادیرов در 1 دقیقه و 26 ثانیه صاحب شد و به جای سوم اسب با لقب لدنه نوچ از شهر دوشنبه چابکسوارش فردوس سلاموف در 1 دقیقه و 27 ثانیه سزاوار گردید. عبدالقادیرов اینجا از شهر خوجند میباشم. اسبی من 2 سال میباشه با لقب بورک در مسافه 1200 متر جای دوم را اشغال نمود. خیلی شادم، رقیبا خیلی مستحکم بودن اما کوشش کردیم این دفعه جای یکم را اشغال میکنیم. пойгаи дуюм дар масофаи 1200 метр байни зоти аспҳои ахалтекин гузаронида шуда асб бо лақаби сарбаланд аз шаҳри душанбе чобуксавораш фирдавс саломов дар 1 дақиқаю 20 сония ба марра расида сазовори ҷои якум гардид. ҷои дуюмро асб бо лақаби стелла аз шаҳри душанбе чобуксавораш манучейр шарофиддинов дар 1 дақиқаю 21 сония соҳиб шуд ва ба ҷои сеюм اسب با لقب سمرقند از شهر دوشنبه چابکسوارش مهراب شمشیرов در 1 دقیقه و 23 ثانیه سزاوار گردید. در مسابقه امروزه یک تا 2 ساله آمدم، سوم آمدم، در زبیگ اومخته آمدم، یکم آمدم و خلتکینو در یکم آمدم با اسب سربلند، دوم اسب آمدگیم با اسب سنتوریون. بین 8-9 اسبایی که اونام نغزن، اونام اشتراکچی نغزن. ما میخواهیم که خیلی مسابقه زیاده گردد. ما ورزشگرا هر مسابقه اشتراک نماییم. رحمت برای شهر که خیلی مسابقه را تشکیل میکنن، خیلی چهاربینی برای ما تشکیل میکنن. ما شادیم، ما خرسندیم. ما ورزشگرا میخواهیم که خیلی مسابقه زیاده گردد، مردم روحشون بالیده گردد، ما خرسند میشیم. пойгаи сеюм дар масофаи 1200 метр байни зоти аспҳои муассисаи давлатии наврӯзгоҳ ва аспҳои омехта баргузор гардид. асб бо лақаби султон аз ноҳияи рӯдакӣ чобуксавораш ёқубҷон юнусов дар 1 дақиқаю 26 сония ба марра расида сазовори ҷои якум гардид. ҷои дуюмро асб бо лақаби шамол аз ноҳияи нуробод чобуксавораш амрулло ҷамилов дар 1 дақиқаю 27 сония соҳиб шуд ва ба ҷои сеюм اسب با لقب زورق از شهر دوشنبه چابکسوارش عظمت جمعیف در 1 دقیقه و 27 و از 147 ثانیه سزاوار گردید. پایگاه چهارم در مسافه 1200 متر بین ذات اسب‌های آمیخته اسب با لقب سنتوریون از شهر دوشنبه چابکسوارش فردوس سلاموف در 1 دقیقه و به مرا رسیده سزاوار جای یکم گردید. боиси таъкид аст ки ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари баргузории чунин мусобиқаҳои ҷумҳуриявии аспсавонӣ инчунин дорои иқтидори зиёди ташкили хатсайрҳои аспсаворӣ дар минтақаҳои сайёҳии мамлакат мебошад. зеро мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки сайёҳии варзишии аспсаворӣ аз ҷониби сайёҳон мавриди таваҷҷӯҳ қарор дошта ба он ҳавасмандии зиёд доранд. аспҳои зоти тоҷикӣ бошанд дар ин замина барои ҳаракат дар мавзеъҳои ноҳамвор ва талу теппаҳои мамлакат тобоварӣ хуб доранд.